Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ. Пеш аз ҳама Худованди қодира яктои хубу беҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳо ва хубиҳош. Аммо баъд имрӯз мехоҳам дар ду мавзӯъ барои шумо суҳбат дошта бошам. Аввалан дар бораи маблағҳо ва кӯмакҳое ки аз хориҷа ба ҳукумати феълии Тоҷикистон равон кардагиянд, ёрдам кардагиянд, яъне бепул, ройгон, грант додагиянд, дар бораи ӯ барои шумо ҳисобот битам. Ва дуюм, агар ки вақт шавад, иншоалло як мухтасар дар бораи пешвопарасто ё ки ҳамо баракат аз тайпои Эмомалӣ медонанд ё ки мебинанд, як чанд дақиқаи дар ин бора ҳам як суҳбат дошта бошем. Хоб, ҳафтаи гузашта мо як суҳбат доштем бо шумо дар атрофи фонди хайриявӣ ё ки ҳисоботи махсусӣ барои бемории ковид-19 кушода буданд ҳукумат. Ва аз дохил гуфтем аз тамоми сохторҳо, мақомот, тамоми коргарои ҳукумат, аъзо, ҳатто тоҷирҳо маблағ ҷамъ карданд ва ба мардум ҳисобот надоданд ва тақсим накарданд. Аз он ҷумла гуфтем ки се боре ки хабар дод Вазорати молия аз ҳисобот дод аз карта, аз ҳамон ҳисоботи махсусӣ барои пешгирии ковид-19, 5, 12 ва 20 май, ки 11 миллион гуфтем ҷамъ шид, то ҳозира ҳисобот надоданд ки 11 миллион дар куҷо сарф шид. Ба ғайр аз ин гуфтем пули Эмомалӣ ки аз маоши як моҳаш ва инчунин фонди захиравии президент 12 миллион 400 ҳазор сомона нагузаронданд. То ҳозира мо гуфтем ки мо интизор мешавем дар куҷо сарфш мекунанд, дар ки метанаш ҳисобот метан. Дидаем ки агар онамо Хатлон помощь кӯмак рӯй кардан, Суғд, Бадахшон рӯй кардан, то ҳамуҷара камера аз замин, аз осмон ҳамта рафтан. Ин шармандагӣ буд, аммо кардан. Агар ҳамин ҷамъ як духтур, як табиба ё сум медоданд, ҳатман навор мешид. Оли агар ки ҳамаи сума медоданд, аз он ҷумла ин сумаҳо барои ҳамо маблағҳои ҷидошуда барои табибҳо буд ва бемороне ки ба ҳами ковид-19 гирифтор шуданд, барои ҳамиҳо бояд медоданд, надоданд. Агар медоданд, боз такрор мекунем ки наворҳо зиёд мешид ки мо пул гирифтем, раҳмат, ё ки моро кӯмак мекунанд. Хоб, нигоҳ кунед, гуфта будем такроран мешавад суҳбат ки Тоҷикистон бемории коронара аз мардум пинҳон медошт, ҷогаҳ мекард, аммо билохира маҷбур шид. Шояд ки ман фикр мекунам, ба ғайр аз ин ки барномаҳо, консертҳоша гузарондан буд, эълон накарданаш, дуюм масъалаш масъалаи кӯмак буд, ки маро агар кӯмак кунен, ёрдам кунен, ма эълон мекунам ки ҳо вирус мо дорем. Шояд ки дуюм паҳлӯш ҳамин буд. Аммо нигоҳ кунед, 20 март, 20 март, ҳо рӯзе ки наврӯзӣ буда дар Тоҷикистон, дар минтақо, аз Олмон, кишвари бигем хориҷа, барои Тоҷикистон 1 миллион евро равон карданд. Барои чӣ? Барои бартараф кардани анами бемории коронавирус. 1 миллион евро. Мо ози шуморара қатъи рӯзо санадош мегӯм, шумо пештон метавонед ки бинависед ё ҳисобот бикунед. Хоб, баъд аз ӯ Амрико, Амрикоро медонед ки ҷои кадом давлате, 900 ҳазор доллар 8 апрели 2020. Ман фақат оз ҳамин 3 моҳи ахира гуфтаистам. Ӯ солҳое ки ёро ёрдам мекарданд, кӯмак мекарданд, ӯро ман дигар намегӯм, зеро ҳамаи мо шумо медонед ки ҳар сол, ҳар сол аз тамоми созмонҳо, кишварҳо ва ҳатто баъзе нафарҳое ки масалан тоҷири тоҷикай дар хориҷа ба Тоҷикистон кӯмакҳои зиёд пулӣ, молӣ ва дигар навъҳои кӯмак мия мерасад, аммо ба мардум ҳисобот наметаҳанд. Сеюм кишвар, хоб, сеюм Бонки ҷаҳонӣ 11 миллиону 300 ҳазор доллар 8 апрели 2020 ба Тоҷикистон равон кард Бонки ҷаҳонӣ. Чорум, Иттиҳоди Аврупо 48 миллион евро ба Тоҷикистон равон кард. Ҳама ино гуфтем барои фақат Бартараф кардан ё ки пешгирӣ аз бемории коронавируса, яъне ба мардума. Хоб, ирам таърихи 14 апрели 2020. Нигоҳ кунед, то ин сумо дар он вақте омадан, ки оли Тоҷикистон эълон накардае, ки дар мо вирус аст. Дидем, Барномаи рушди Созмони Милал 600 ҳазор доллар 2 майи 2020 ба Тоҷикистон дод, 600 ҳазор доллар. Амрико 1 миллиону 69 ҳазор доллар ба Тоҷикистон фиристод 6 майи 2020, ҳамон рӯзе, ки Вазорати молия хабар дод, ки дар суратҳисоби мо 6 миллион сомонӣ аз дохил ҷамъ шида. Ана, нигоҳ кунед, аз Амрико 1 миллиону 69 ҳазор барои бемории коронавирус фиристоданд ё ки қабул карданд. Сандуқи байналмилал 190 миллион доллар дар таърихи 7 майи 2020 ба Тоҷикистон дод. Амрико, боз ҳам Амрико, 2 миллиону 600 ҳазор доллар ба Тоҷикистон 5 июни 2020 дод. Ҳукумати Ҷопон 57 миллион сомонӣ ба Тоҷикистон дод. Ишам барои бемор. Ира амо Аслов мегӯянд ку, вазири хориҷаи Тоҷикистон талбида буд, Ҷопонам ноилоҷ маҷбур шуд, ки 57 миллион сомон ба Тоҷикистон дод. Бонки Осиёи Рушд 50 миллион доллар ба Тоҷикистон дод таърихи 24 июни 2020 ва Бонки Исломии Рушд 9 миллиону 400 ҳазор доллар ба Тоҷикистон медиҳад. Ира имрӯз чоп карданд, имрӯз ҳисобот доданд, ки ба Тоҷикистон мета, аммо иш ба хотири бартараф кардан ё ки буҳроне, ки дар Тоҷикистон аллакай омада, қоил шидан, ки мо воқеан зарар дидестем ва хатари калон дар пасай. Барои ҳамин ира олӣ надодай ва метаншон 9 миллиону 400 ҳазор доллар. Ё пули қарз нестанд, ёра ройгон мегӯянд, ё ки ҳамун грантшон мегӯянд. Бонки Осиёи Рушд 50 миллион доллар ба Тоҷикистон медиҳад. Ишам таърихи дуюмбора такрор кардем, ба фикрам, 24 июни 2020. Нигоҳ кунед, анаи пулҳое буданд, ки агар ёро ҳисоб кунем, 2 миллиону ҳамаи долларош агар ҳисоб кунем, 265 миллион доллар, 869, қариб 266 миллион доллар мешавад, агар танҳо доллароша ҳисоб кунем, ки дар байни 3 моҳ ба Тоҷикистон фиристодан ройгон 266 миллион доллара ва 49 миллион еврову 57 миллион сомонӣ. Инаи пулҳое ҳастанд, ки барои мову шумо, ба хотири мардум аз дигар давлатҳо, созмонҳо. Баъд инҳоро медонем, ки аз тарафи Тоҷикистонам талбиданд, номаи кӯмак, мадад равон карданд, ки мардуми мо дар ҳолати бад қарор дорад. Онҳо кӯмак карданд, ёрдам карданд. Ана, бибинем, ки дар Тоҷикистон Агентии оморӣ назди президенти Тоҷикистон хабар дода буд, ки 2019 будӣ, дар 9 моҳи ахир дар соли 2019 аз 51 кишвари дунё мо кӯмак гирифтем дар ҳаҷми 43 миллион доллар 2019 дар 9 моҳи ахираш. Ва имсол 2020 дар 4 моҳи нами аз январ то апрела ҳамин омор, ҳамин агентӣ хабар дод, ки аз 43 кишвари дунё мо кӯмак гирифтем, кӯмаки башардӯстона дар ҳаҷми 8 миллион доллар. Дар инҷа танҳо пула ҳисоб накард, ино дар инҷа дохил мешавад аз қабили орд, равған боша ё ки доруворӣ, дигар таҷҳизотҳои тиббӣ, ҳамаи ҳаминро ҳисоб дорам. Ана, бибинем, ки ҳамватанони гиромӣ, инра мо барои чӣ гуфтам? Инҷа ҳатто мо чандум видеош мешава ва навиштаҷот кардагием ё ки нишон додагием барои шумо. Дигар расонаҳо, дигар шахсиятҳо, яъне бародару муборизо барои шумо ин ҳисобҳоро додагиянд, гуфтагиянд. Шояд бигӯянд, ин такрорӣ мешава ё ки о наметан моро, худо бизанашон. Ин хеле гап вуҷуд надорад. Мо агар ӯро маҷбур кунем, маҷбуршон кунем, ӯ барои мо ҳисобот метаҳанд, барои мо шумо ҳамаи пулҳоро тақсим мекунанд, агарчи пинҳонӣ ё ки кам камакиам тақсим карда бошанд ҳозира, аммо ҳисобот барои мо наметаҳанд. Барои мо хирсанд мешем ё ки гуфти ҳамун гапҳои кӯча, шерак мешем, ки боз талаб мекунем. Аю ҳамаирам Эмомалӣ нахӯрда. Иран ман мегум ошкор, ҳамаира Эмомалӣ нахӯрд. Дар инҷа вазири молия Қаҳорзода, Файздин Қаҳорзода, дар инҷа Қоҳир Расулзода, хоб, дар инҷа Оҷонсии зидди фасода, амниятш бошад, яъне Ятимов, ҳамаи ё аи пул мегиранд, и пул тақсим мешавад. Нигоҳ кунед, ҳафтаи гузашта агентии оҷонсии зидди фасод дар вилояти Суғд як номери ватсапи чиша додай, яъне ки бовариша, ки агар кӯмакҳо ё ки ҳамо ёрдамҳое, ки аз тарафи Эмомалӣ ё ки ҳамо Вазорати тандурустӣ барои шумо рафта тақсим нашид дар шумо пурра ва донистем, кадом нафар ира медизда ё ки тақсим намекунад, ба ҳамин шумораҳо мода хабар битем. Ва ба ғайр аз ин, дуюми ҳами июлдам Раҳмонов сафар дошт, яъне чишмчаронӣ рафт, воқеан чишмчаронӣ рафт ба вилояти Суғд, занҳову духтарои Суғда тамошо рафт ва уҷада сурат гирифт. Дидагием, ки дигар ман фикр мекунам, тамоми президентҳои рӯи дунё суратҳошонро як тараф, мо суратҳои Раҳмонов як тараф, аи зиёдтар мешавад. Барои ҳамин ҷамъ мекунанд сабатҳои дроз, яъне қаторак мемонанд сабатҳоро. Дар як сабат картошка, пиёз, савзӣ, балгари, қаламфур, ширинак, тезак, ҳамин хел ранга мемонад. Дар пеши ҳама бояд сурат бигирад. Намедонам, касали сурат дорад, чӣ дорад. Ба ҳар ҳол, амуҷа рафт дар вилояти Суғд, ҳамин гапа бо ҳамин Раҳмонов такрор кард, ки кӯмакҳо ба мардум тақсим нашидестанд. Аки хича бегуноҳ гирифт, гуфт, ки аҷа суистифода шидеста. Ман медонам, ки ҷа хичам ҳақша мегирад, вазири тандурустиам ҳақша мегирад, ӯ нафаре, ки ба ӯ ноҳия, ба ӯ вилоята мебарад, ӯ ҳам дар ҳақша мегирад, ӯ ҷа раиси вилоят ҳақша мегирад, раиси шаҳр ҳақша мегирад. Баъд намебироранд Иноятзода ку, Баҳром Иноятзода, раиси шаҳри Кӯлоб, баъд ӯра гунаҳгор мебироранд, бо як раиси ноҳия ё ки як раиси ҷамоатаи маҳаллара гунаҳгор мебироранд. Худшон гӯё ки бегуноҳ мебаранд, ӯра ё тюрьма мекунанд, ё ки ба ҷавобгарӣ ягон намуд ҷарима мекашанд. Нигоҳ кунед, наиҷада ду кишваре, ки ман таърихи рӯзшон наёфтам, кӯмакҳошон иҷа навиштам, таърихи рӯзшонро наёфтам, ай расонаҳо навиштам, ки Амрико мегӯяд, ду бор 2,5 миллион долларӣ ба Тоҷикистон кӯмак кардагӣ будааст дар ҳамин 3 моҳи ахир, дар вақти бемории коронавирус. Ду бор 2,5 миллион долларӣ, яъне 5 миллион доллар. Ва ба ғайр аз ӯ, Иттиҳоди Аврупо 2 080 000 доллар ирам кӯмак карда. Иҷа ман таърихҳои ёра не, ки намедонам, фақат кӯмакҳошона дар иҷа ёфтам ва дигарроша барои шумо таърихш қадӣ гуфтам. Ин чизе аст, ки ира намешавам ман хато бугум ё ки дар ҳаққи туҳмат кунам, ё шояд ки оли ҷама бо баъзешам нанавишта бошам. Нафарое, ки иҷада агар аҳамият дода бошен ё ки дунболи ҳамин хабарҳо ва ҳамин кӯмакҳо биден, метавонед, ки дар зери комментария ё ки ҳамин навор бинависед, коммент кунед, ман мехонамш, ё ки ба овоз мехоҳед, дар мардум бояд ира бирасонем. Ин кӯмак, нигоҳ, ки агар барои ман натан, барои шумо натан, лекин мо бояд саҳм бигзорем, ку ба дигаро битанам, ира ба духтуро битан, ба беморо, ба фақиро, ба камбағало, ба ятимо, ба зиндониё ҳамин пула тақсим кунанд. Ин пула барои ҳамира дигар давлатҳо доданаш, надоданаш, ки бирава арақш бихӯрад, бирава ҷашни Наврӯзу фестивали Атласа, Адрас, иди асали картошкаш бигирад. Барои ира пул додагӣ нестанд, агарчи пулҳо дар ин роҳон сарф мешавад. Ба ҳар ҳол, нигоҳ кунед, мо бояд ёро талаб кунем, сахт бигирем, ҳамин сахт бигирем ку бовар кунед, ё ҳисобот метаҳанд. Инам имрӯз ҳисобот доданд, инам имрӯз ҳисобот доданд, ки якташа гуфтам, Бонки Исломӣ. Бонки Исломӣ, нигоҳ кунед, қатъи кишварҳои исломӣ, қатъи ҳамин бонкҳо, созмонҳои исломӣ ҳисобкитоб ё ки рафтуомад, фаъолият мекунанд, ҳамкорӣ. Аммо дар баъзе ҳолатҳо баъд мебинӣ, ки худшона душмани ислом мегиранд, худшона баъд дигар аз ислом безор мегиранд. Аммо кӯмакҳое бибинед, Бонки Исломиро чӣ қабул мекунанд: 9 миллион доллару 400 ҳазор. Камай ира ҳисобот додан. Ҳамин рӯз баромади хабар, ба фикр баъзеҳо дидагем, гуфтанд, ки ба хотири баъзе мақсад қишлоқҳо, деҳода об нестай, об мекашонем, баъзе канализатсияода ё ки баъзе мактабҳоро соз мекунем, раҳҳора, ҳамин хотир қатъи пула ки гӯё сарф мекунанд то 2025, яъне масраф бояд бикунанд ва ҳисоботам бояд битанд и Бонки Исломии Рушд. Ана нигоҳ кунед, як чиз дигарам бидонем, ки дар ҳамин ҳафтаи гузашта буд, Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон, аз он ҷумла вазири молия аму Файзиддин Қаҳорзода хабар дод, ки хазинаи байналмилалӣ, байналмилалии асъор, яъне дар дунё, ба Тоҷикистон 2 миллиард сомонӣ қарзи оҷилу бефоида ба муҳлати 10 сол дод. Ба муҳлати 10 сол қарз гирифтан, 2 миллиард сомонӣ, бефоизу бепроцент, яъне дар байни 10 сол бояд ё бигардонандаш. Таърихи 27 июни 2020. Ба ғайр аз ин, аз Бонки Исломии Рушд 30 миллион доллар. Тоҷикистон боз қарз гирифт ба муҳлати 25 сол. 5-уми ҳамин моҳи равон, яъне июли 2020, аз Бонки Исломии Рушд 30 миллион доллар гирифт, қарз гирифт ба муҳлати 25 сол. Нигоҳ кунед, ин вазифашон амирам бидонед, ки вазифа ё 5 сол, 10 сол ё 15 сол пас, яъне ки вазифа ё мераванд, ин вазифа дар ҷошай, дигар нафар меяд, не ки қарз ира ки метад, 15-20 сола қарз гирифтаистанд. Ба ғайр аз ин, Бонки Байналмилалии Таҷдид ва Рушд 73 миллион доллар ба Тоҷикистон метаҳад. Ишам ройгонай, ҳамун грантай. Ирам ҳамин хабаре, ки имрӯз чоп шид, ҳамин имрӯз, 7 июл, 73 миллион доллар Бонки Байналмилалии Таҷдид ва Рушд ба Тоҷикистон метаҳад. Ирам гуфтем, ба хотири ҳамин буҳрони иқтисодӣ, ки ё охи талбиданд. Ин ҳамин муовини сарвазири Тоҷикистон Давлаталӣ Саид биромад, ошкор гуфт, ки мо воқеан муҳтоҷи кӯмакҳои хориҷаем, ай созмонҳо, ай кишварҳо бояд моро кӯмак кунанд, ки мо ба қафо намонем ё ки нобуд нашем. Ана дидед, ӯ таърифу ӯ худнамоӣ, ӯ дурӯғое, ки дар шабакаҳо, дар назди мардум мераванд, афсонашон мехонанд, во ҳечиянд, во ноланд. Инҷа сумора шумо бубинед, сумора ҳисоб кунед. Ба як созмони дигаам, созмони Ассотсиатсияи Байналмилалии Рушдам, 37 миллион доллар ба Тоҷикистон метаҳад. Ҳаминам гуфтем, ку барои ҳамун об, роҳҳову мактабҳо, баъзе ҳамун вазоратҳое, ки ба пул ё ки ба ягон кӯмаки маблағӣ ниёз доранд, ба ҳамво бояд расход шавад. Инам хабари имрӯзай. Олӣ надода, ин пулҳоро бояд битан. Ира хабар дод ҳамин вазири молия. Нигоҳ кунед, ҳам ройгон гирифтан пул, ҳам қарз гирифтан. Ба ғайр аз ин, медонед, ки Тоҷикистон қариб 4 миллиард доллари амрикоӣ қарз дорад. 4 миллиард доллари амрикоӣ қарз дорад. 1 миллиарду 800 ҳазор доллараш, 800 миллион доллараш аз Хитояй, 2 миллиону 200-аш аз созмонҳову кишварҳои хориҷа ва баъзе банкҳои ҷаҳонӣ, монанди Бонки Ҷаҳонию Бонки Осиёи Рушду Бонки Исломӣ ҳаст. Ҳаминҳо қарздорад Тоҷикистон. 4 миллиард доллари кам нест. Ҳамин соли равон, ҳамин 2020, аввали ҳамин моҳи феврал буд, ҳамин Қаҳорзода биромад, вазири молия, гуфт, ки мо 2 миллиарду 800 миллион доллар қарз дорем. 2 миллиарду 800 миллион доллар аз хориҷа қарз дорем. Аммо бубинед, дар байни 4-5 моҳ аллакай ба 4 миллиард расид ва шояд ки аз инам бештар бошад, зиёдтар бошад, аям бештар, зиёдтар бошад. Ман ҳамин қадарша ай чизе, ки расона дидам, барои шумо гуфтестам. Ё ай мо пинҳон мекунанд, ай мардум ё ҷога мекунанд, яъне махфӣ мегӯем ку, сир, ё кӯмакҳора ва ана қарзҳоро пинҳон мекунанд, ки мардум дарак наёвад. Вале ака ӯ 2011 замина ба Мурғоб фурӯхт, намедонам чанд пул фурӯхт, маблағша намегӯянд то ҳозира, ба чӣ ба фурӯхтан, ишам нагуфтанд. Фақат як вале намедонам дар кадом алов сӯхтеса, ба ӯ хиёнаташ гуфта буд, ки мо агар ӯ замина намедодем, Хитой маҷбур мегирифташ. Ва инами замини тарафи Чорку айку, ҳамирам ман ба боварӣ комил мегӯм, ки ба Қирғизистон фурӯхтагианд. Барои ҳамин ҷанги даво ҳар моҳ қариб якборӣ дар расонаҳо, дар сари забонҳо мехеза, баланд мешавад. Ирам фурӯхтагиан. Кадом рӯзи кадом вакилаш яки қоил мешава? Охи вакилҳо ина али шидан. Бибинем, ки қонунҳо биромад, инами тамоми ҳамин маблағҳорам дар вакил, дар парлумон, палатаи поёнӣ да ҳисобот доданд, не ки во якташ зид намебирояд. Бовар мекунед, 61 нафара, 46 мардай, 15 зан, як нафараш зид намебирояд. Як нафар ки нахо шумо як нафар да ҳами чиз, яъне ки маъқул набошад, як нафар нахо пайдо нашавад, ки бояд ки ҳамин ҳисобота битен ё ки ҳамин кӯмакҳоро ба ниёзмандон ва бечораҳо бирем битен. Як вакил, намедонам, кнопкаҳои сирх вайрон бошад ё ки метарсанд, ки мебаранд, зиндоншон мекунанд. Хоб, анаи баъд мухтасаре дар бораи ҳисоботи маблағи пулӣ, ки аз хориҷа ба Тоҷикистон омад, ва барои шумо таърихш қатъӣ, рӯзш қатъӣ гуфтам. Инаирам бидонед, ки вазири тандурустӣ, яъне собиқ, пешинаш Насим Шарипов. Дар рӯзи 5 май Эмомалиро аз вазифа гирифт, аз вазифа гирифташ ва дарҳол инаи вазири нав, Абдулло Ҷалилзода боша, ира овард, дар ҷои ӯ монд. Ва ӯра ман як чизаш дар ҳайронам, ки вазири пешинара пешниҳод кард ба парлумон, ки қабул кунен, тасдиқ кунен, яъне амира ай вазифа бояд озод кунен. Дигар ҷавобша нагирифтем, ки ҳамун парлумон розӣ шуд, ки ами вазифа бирава ё ки не. Бояд ҷавоб дошта бошад. Ҳамиро медонем, ҳамун саҳифаи расмии президент бидроем. Вақте ки президент ай вазифа озодш кард, фармонша бировард, бояд ки тасдиқ шавад дар парлумон, ки палатаи поёнӣ бошад ё ки болои. Агар ки боша, хай, бачаи хичай, ӯ дига автоматӣ, яъне ки мегирад, тасдиқ мекунад, ки бале, ман розием, ки ай вазифа бирава. Не ки бо ҷавобша бояд да мардум баган ку, ки ҳами аз вазифа воқеан рафт. Ҷавобша мо да нагуфтам. Мо ҳамаи ҳисобкитоби шуморо, ҳамаи хабарҳои шуморо бояд мо бидонем. Мардум бояд бидонад, вақте ки барои мардум бошен ё ки мардумӣ бошен. Ва инаи 15-ҳамда, 2 ҳафта пеш, сета муовин дигаша иваз кард, яъне муовинои собиқа. Якташа Саида Умарзодара ба нафақа роӣ кард, ӯ ду нафар дигаша ба дига вазифа ё ки шояд ай вазифа озодшон кард. Дигариша ҳеч ка намедонад, яъне махфӣ мемонад. Муовинои нав монд. Анаи пулҳо дар вақти будани ҳамво аксариятшо магияд, яъне и пулҳоро ӯ бояд ба мардум ё ки ба ҳамн беморхонаҳо тақсим мекарданд. Вале, иншоалло, ман дар суҳбати оянда тамоми кӯмакҳое, ки аз қабили мисол кӯмакҳои тиббӣ, таҷҳизотҳо, лавозимот буд, чанд тона, аз кадом давлат, чанд қадарӣ буд, таърихи рӯз қади, иншоалло, барои шумо ман кофтаистам, пайдо мекунам, ҳамаша ҳисобот метам. Ӯрам бояд ҳисобот битем, ки ман аз баъзе ҳамватанҳо шунавидам, ки мегӯянд, аз пули худшон мераванд, дору мехаранд, дар хонаҳошон табобат меёбанд. Ҳамун беморое, ки ба ҳамин коронавирус гирифтор шуданд, аз пули худшон мехаранд дорура, мераванд, дар хонаҳошон табобат меёбанд, ки дар ҷои вазири нав як дурӯғ гуфта буд ку: табобат бепул, доруҳо бепул. Мебинем, иншоалло, ки ӯ кӯмакҳоро барои шумо бирасонем ва то ҳафтаи дигара шояд ки ягон ҳисобот ё бо битан. Ман ҳолиам ҳисобҳои ира нигоҳ дорам, ҳанами ҳисобҳои пулӣ боша, ай фонди Раҳмонов боша, ҳисобҳошро ман интизорам. Ва дар оянда ҳар вақте ки ё ҳисобот битан, ки пул дар куҷо рафт, агарчи шарм мекунанд, изо мекашанд, ҳисобот наметанд да мардум, аммо бояд мо талаб кунем. Э мардум, бо мегӯм, ки ҳаққи мову шумоай. Агар мову шумо дар ӯ сум ниёз надошта бошем ё ки дар кор мо набошем, охи гуфтам ку, беморову мардуме дорем, ки эҳтиёҷ доранд. Мову шумо бояд ки ҳаққмонро талаб кунем, то ё биёранд, ҳисобот битанд.